Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор 15 та мошин омода кардагим пешкашро мекунем. Мошинҳои арзон аст ва боркашам ҳархел аст дӯстон. Навори моро то охираш тамошо кунед ва видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависен ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор дӯстон. Ва дар видеои оянда кӯшиш мекунем ки пешкаш накунем бародаро. Агар шумо хонаи фурӯшӣ ёки замин ёки мошин, квартира чизи фурӯшӣ доред дӯстон, дар имо ва дар ватсапи мо роя кунем ва пешкаши харидро мекунем. Курси имрӯза бародарон 1000 рубли баробар аст ба 154 сомонӣ. Видеои моро падилиса кунем бародарон, мо бошад наворро сар мекунем. Рафтем. Якум мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi дӯстони азиз, соли барои шуд 1995 сӯзишвориш бензини холияй. Мошин умуман газ дагӣ нест, объем мотораш 1.6 литрай. Коробка передач механикай, системаи мошин беҳтарин дӯстон. Мошина ҳуҷҷатош буд шудагай, мошин зилагӣ пӯшидагӣ варид надорад дӯстон. Мошин нахадай. Мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар, ноҳияи Калхозобод дӯстони азиз. Нархаш 10000 сомон бо курси имрӯза гирем 65000 рубл мешавад. Мошин сирош нафурӯхта мешавад дӯстон, бо арзонам карда мешавад. Рақамош дар рӯи экрани шумо дӯстони азиз. Рақамо имо WhatsApp шумо аст. Кадом метавонам Nexi хариданен? Марҳамат метавонем маълумот бештараш худтон гирем бо. Мегзарем дӯстон ба деюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra F дӯстони азиз, хатчбек, соли барои 1996 сӯзишвориш газ бензинаш кор мекунад. Объем мотораш 1.6 литрай, коробка передачаш механикай. Системаи мошин беҳтарин дӯстони азиз, салон тоза, 1 сола ҳуҷҷат кардагӣ тайёрай. 4 та балони нав мондагиам дӯстони азиз. Аккумуляторашам нав мондагӣ, хадавоишам нав кардагӣ. Мошина учёт бурвардагӣ тайёрай барои автомобил дӯстони азиз. Қарор дорад дар ноҳияи Ҷаббор Расулов дӯстони азиз. Нархаш 32000 сомон бо курси имрӯза гирем 27000 рубл мешавад. Мошин бо савдо карда мешавад, муомилаи хуб дорад дӯстони азиз. Кадом метавонед агар ин хатчбек дар кор бошад, рақамои ака дар рӯи экрани шумо дӯстони азиз, метавонед маълумоти пурраша гирем бо. Марҳамат. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi дӯстони азиз, соли барои 1994 сӯзишвориш газ бензинаш кор мекунад. Объем мотораш 1.6 литрай, коробка передачаш механикай. Системаи мошин беҳтарин дӯстони азиз, ҳуҷҷатош буд шидагиай. Мошина учёт баровардагӣ барои оформи тайёрай дӯстони азиз, 1 та аккумулятори нав задагиан. Мошин задагӣ пӯшидагӣ нестай, хадавои 100% дӯстони азиз, балонош соз. Мошин қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, нархаш 19000 сомон бо курси имрӯза гирем 103000 рубл мешавад. Мошин бо савдо карда мешавад, муомилаи хуб дорад. Варианти алиши ҳам дорад дӯстони азиз. Кадом метавонед агар замин дорем, бо замин алиш карда мешавад. Рақамои ака дар рӯи экрани шумо аст дӯстон. WhatsApp ва имошам кор мекунад, метавонед вариантро пешниҳод кунед, бо замин алиши дорад. Марҳамат. Мошин беҳтарин аст, сениш метавонед занг занед. мегзарем дӯстон ба чорум мошини фурӯшӣ. Грузовой Газель дӯстони азиз, соли барои 2000-ай, сӯзишвориш газ бензинай, мотори газ 24-ай, коробка передачаш механикай. Системаи мошин беҳтарин дӯстони азиз, ҳуҷҷатош буд шидагай. Мошина нав сабират кардаган, краскаш нав кардагай, ҳамааш почти айсар нав кардагай. Мошин кори вазбин кардагӣ нестай. Мошин қарор дорад дар ноҳияи Ёвон дӯстон, нархаш 45000 сомон бо курси имрӯза гирем 292000 рубл мешавад. Мошин бо савдо карда мешавад, фақат дар пеши Газель савдо мешавад дӯстон. Агар кадом метавонед ҳамин Газель дар кор, марҳамат, номерои Тоҷикистон ва номерои WhatsApp имош аст дӯстон. метавонед аями ака маълумот бештарша бо гирем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Daewoo Tico дӯстони азиз, соли барои 1994 сӯзишвориш газ бензин кор мекунад. Объем мотораш 0.8 литрай, коробка передачаш автоматикай дӯстони азиз. Мошина системаш беҳтарин дӯстон, ҳуҷҷат дорад. Мошин ягон камбуд надорад, ҳамаҷур 100%. Балонош 80%. Мошин қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. Нархаш 14000 сомон бо курси имрӯза гирем 90000 рубл мешавад. Мошин бо савдо карда мешавад, арзон мешавад, муомилаи хуб дорад дӯстон. Рақамои ака дар рӯи экрани шумо дӯстон, метавонед занг занед, дигар маълумот пурраша гирен. Агар шумо мошини фурӯшӣ ёки хона, замин, квартира чиз доред дӯстон, дар WhatsApp ва дар имои мо роя кунем бародаро, мо пешкаши харидоро мекунем. Раҳмат барои ҳаматон. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Opel Vectra B дӯстони азиз, Opel Duty, соли барои 1996, сӯзишвориш бензини холияй, мошин газидагӣ нест. Объем мотораш 1.6 простояд дӯстон. Коробка передачаш механикай. Системаи мошин беҳтарин дӯстон. 1 сола кардагӣ ҳуҷҷат тайёрай дӯстон.
мошин қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ, нархаш 27000 сомон аст. бо курси имрӯза гирем 175000 рубл мешавад. мошин бо арзон карда мешавад, савдои хуб дорад. мошина бинай пеш бинен, бо муомила дорад, ягон ошибкаша ёфте бо минус мекунанд. рақамош дар роҳи экрани шумо дӯстон азиз, метавонед маълумоти пурраша аяка гирем. мо наврума давом медиҳем. мегзарем дӯстон ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. ваз 21099 дӯстони азиз, соли барояш 2003, сӯзишвориш бензини холия, объем моторош 1.6 литр, коробка передачаш механика, системаи мошин беҳтарин дӯстон. мошин 10 моҳ ҳуҷҷат кардагӣ дорад, самбуфер дорад, аккумулятори навзадагӣ, дискҳои 15, центразамок, ҳамаш кор мекунад, ходовои 100%, баллоно нормалӣ. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 21000 сомон бо курси имрӯза гирем 136000 рубл мешавад. мошин бо савдо карда мешавад, муомилаи хуб дорад дӯстон. агар шумо дар кор бошад, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед, маълумоти пурраша бо айхчон гирем. мегзарем дӯстон ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Opel Hatchback дӯстони азиз, соли барояш 1996, сӯзишвориш бензини холия, мошин умуман газ зедагӣ нестай, объем моторош 1.6 простой дӯстон, коробка передачаш механика, системаи мошин беҳтарин дӯстони азиз, мошин яксола ҳуҷҷат дорад. мошин масъала антифризаш нав алиш кардагӣ, мошин зедагӣ пӯшидагӣ надорад. расходаш ранги газ буда ёфтагӣ, расходи бензин кам мехӯрад, кам расход аст. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 27000 сомон бо курси имрӯза гирем 175000 рубл мешавад. мошин бо арзон кардан мешавад, савдои хуб дорад. фақат хоҳиш кардаем ки беҳуда занг назара, мошина бин ай пеш бинен, баъд савдотона гап бизанем дӯстон. рақамо яка дар рӯи экрани шумо дӯстон, ягон маълумоти агар нофаҳм боша занг занед, дигар маълумотша гирем бо. мегзарем дӯстон ба наҳум мошини фурӯшӣ. ваз 2107 дӯстони азиз, соли барояш 1999, сӯзишвориш газ бензин, объем моторош 1.7 литр, коробка передачаш механика, мошин асосияриш навзад дӯстони азиз, мошин соза. мошин 4 та баллони нав дорад, аккумулятораш навзадага дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Гулистон, Қайроқум дӯстони азиз, нархаш 12000 сомон бо курси имрӯза гирем 77000 рубл мешавад. мошин бо арзон карда мешавад, варианти алиши ҳам дорад, кадом метавонед агар ягон алишиё ки арзон карданен, ягон маълумоти нофаҳм боша, рақамош дар рӯи экрани шумо дӯстон, метавонед дигар маълумоти пурраша айхчон гирем. мо наврума давом медиҳем. мегзарем дӯстон ба даҳум мошини фурӯшӣ. Daewoo Lacetti дӯстони азиз, соли барояш 2004, сӯзишвориш газ бензин аст, объем моторош 1.5 литр, коробка передачаш автомат аст. системаи мошин беҳтарин дӯстон, мошин 4 та баллони нав дорад. мошина фақат як краска мекунӣ, гуфтаги соҳибаш тамом. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 26000 сомон бо курси имрӯза гирем 168000 рубл мешавад. мошин бо арзон карда мешавад, муомилаи хуб дорад дӯстон. рақамо ака дар рӯи экрани дӯстон, метавонед занг занед, дигар маълумоти пурраша гирем. агар дар канали мо обуна нашуда бошед, обуна шавед дӯстон ва якта лайк дорем, далш тамошо кунед. агар шумо мошини фурӯшӣ ё ки хона замин доред, ба мо роя кунед дӯстон, мо пешкаши харидорон мекунем. раҳмат барои ҳаматон. мегзарем дӯстон ба 11 мошини фурӯшӣ. ваз 2115 дӯстони азиз, соли барояш 2004, сӯзишвориш бензини холия, объем моторош 1.5 литр, коробка передачаш механика, системаи мошин беҳтарин аст, мошин нахаду, мошин срочно фурӯхта мешавад дӯстон, 4 та баллони нав дорад, аккумулятораш нав мондаган, ҳуҷҷат ва танировкаш 7 моҳи дигар. мошина сиденош ай астраҷи задагай, калонкои сони дӯстони азиз ва губкават кардаги ҳама ҷош. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 25000 сомон бо курси имрӯза гирем 162000 рубл мешавад. мошин бо арзон карда мешавад, муомилаи хуб дорад дӯстон. мошина бинай пеш бинен, бо савдо карда мешавад. мошин фақат ба пул умуман алиш намешавад. марҳамат, метавонед занг занед, дигар маълумоти пурраша айхчон гирем бо. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. Opel Zafira дӯстони азиз, соли барояш 2000, сӯзишвориш бензини холия, мошин газ задагӣ нест, объем моторош 1.6 литр, коробка передачаш механика. мошина асосиянаш беҳтарин, салон тоза баро, баллони нав дорад, ходовои нормалӣ аст. дигар маълумотша бо телефон кадоми мошин харай. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 47000 сомон бо курси имрӯза гирем 305000 рубл мешавад.
ҳай мумкин бо арзон мекарда ки дӯстон рақамош дар рӯи экрани ака дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед дигар маълумот пурраша айхчун гирем бо. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ Daewoo Leganze бардорини азиз соли барош 1997 сӯзишвориш газ бензинай объем моторш 1.8 литрай коробка паҷаш механикай мошин асосиянаш беҳтар дӯстон мошин находвай кор мекунад мошин 4 та балони нав дорад дӯстон аккумулятори нав задагай документош нав кардагай ҳуҷҷат дорад мотор расход надорад гуфтагай соҳиби мошин срочно фурӯхта мешавад мошин қарор дорад дар шаҳри ваҳдат нархаш 11000 сомона бо курси имрӯза гирем 70000 рубл мешавад мошин бо варианти чи ҳам дорад аличи ҳам дорад дӯстон ва арзонам мекунад рақамош дар рӯи экрани шумо дӯстон метавонед маълумоти пурраша оиди ҳамин Leganze худтон гирем бо дар канали мо обуна шавем бардор мо ҳар рӯз якта видео мепартовем раҳмат барои ҳаматон мегзарем дӯстон ба 14 мошини фурӯшӣ Mercedes-Benz C-класс дӯстони азиз соли барош 1999 сӯзишвориш газ бензинай объем мотори 1.8 литрай коробка передач механикай системаи мошин беҳтарай дӯстони азиз Leganze мошин 10 моҳи дига ҳуҷҷат дорад тайёрай мошин 9 моҳи дига тонировка дорад автопилотай дӯстони азиз мошин фарош ҳама чизош оригинал самфер пионира ҳама чизош экран аккумулятори нав кондитсионер ҳамаш кор мекунад дута мелечовка кори дигаш монагай гуфтагай дӯстони азиз барои аввай арзон мекунем минус мекунем гуфтагай мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе нархаш 66000 сомона дӯстон бо курси имрӯза гирем 428000 рубл мешавад мошин муомила карда мешавад дӯстон кадометон мошин харем биен мошин ай пеш бинем гуфтагай рақамои ака дар рӯи экрани шумо дӯстон агар ягон камбуди ягон саволиш нофаҳм бошад марҳамат метавонед занг занед дигар маълумотша гирем бо мегзарем дӯстон ба 15 мошини фурӯшӣ ВАЗ 21099 дӯстони азиз соли барош 2004 сӯзишвориш бензини холияй объем моториш 1.6 литрай коробка передач механикай системаи мошин беҳтарин дӯстони мошин бе камбудиай мошин фақат дуруни шаҳр гаштагай мошин 9 моҳи дига ҳуҷҷат дорад тонировка дигашам 9 моҳи дига мондагай бародаро мошин фарош нав задагиай калонкои ҳархела дорад дӯстони азиз даруни мошин тоза чихор задагиай паталокшам сиёҳ кардагай гӯкавар кардагай ҳама ҷош дӯстон варид ва ягон ҷош варид кардагӣ задагӣ пӯшидагӣ надорад мошин дарош бо пул кор мекунад мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе дӯстон нархаш 23000 сомона бо курси имрӯза гирем 149000 рубл мешавад мошин срочно фурӯхта мешавад нархи охиронша беномер мефурӯшад номерша наметиҳам рақамош дар рӯи экрани шумо дӯстон аст метавонед занг занед дигар маълумотша гирем